ҳамада салом алейкум бародарои азиз, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар ин рӯза Навор якчанд мошинои фурӯшии арзон дорем. Наворро бо диққат то охира тамошо кунед. Дастгирии моро фаромӯш накунед. Шахсоне ки якум бор дар канали мо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед ва шахсое ки мехоҳанд аз нархҳои мошинҳои мехостаашон хабардор шаванд, дар зери видео дар комментария нависед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шумо мекунем. Бародарое ки мехоҳанд мошиношонро реклама кунанд, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед ба мо раҳон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. дастгирии моро фаромӯш накунед бародаро. навори моро дар имо ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ поделитса кунед барои пешрафти кори мо ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 146-47 сомонӣ тоҷикӣ. рафтем. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. якум мошини фурӯши Daewoo Tico соли барориш 1998 дар кузуфи хетчбек, рангаш бошад кабуд, объём мотор боша 1, сӯзишворӣ боша бензини холӣ бародаро, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. мега соҳибаш як дасткаштагия ягон камбудӣ надора, бензини холӣ дора. мошин фавран фурӯхта меша гуфтааст. сум дар кора мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтааст 14500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ меша 98000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ин рақамот дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯши Daewoo Nexi соли барориш 1995 дар кузуфи седан, рангаш бошад сафед, объём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. мега соҳибаш то моҳи ноябра ҳуҷҷатош ҳастай, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Ваҳдат. нархша боша гуфтесай 10000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ меша 68000 рубл. харидори аниқ боша савдо карда мешавад. марҳамат бародарои азиз, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz K-Class соли барориш 1993 дар кузуфи седан, рангаш бошад сафед, объём мотор боша 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. мега соҳибаш кондитсионер дора, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар ноҳияи Конибодом. нархша боша гуфтесай 32000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 217000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ин рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21099 соли барориш 2003 дар кузуфи седан, объём мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензин, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. мега соҳибаш фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. мошин дорои 4 баллони зимни нав, 4 баллони ледни нав, дискҳои хулиганӣ гуфтай дора. қатъи ҳамаш метавон. мошин ягон камбудӣ надора. харидори аниқ боша занг бизанед. мошин боша қарор дора дар шаҳри Воронеж. нархша боша гуфтесай 40000 рубл ки бо пули сомонӣ мешава 5888 сомонӣ тоҷикӣ. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ ГАЗ 3302 фурӯшӣ соли барориш 1996 дар шаҳри Душанбе, фавран фурӯхта мешавад бародаро. нархша боша гуфтесай 17000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 115000 рубл. фавран фурӯхта мешавад. харидори аниқ боша савдо карда мешавад. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
шашум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz K-Class соли барориш 1995 дар кузуфи седан рангаш бошад серебристи объем мотор бошад 1.8 сӯзишворӣ бошад бензин газ коробка передача автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, яксола ҳуҷҷат дорад, гази евро 4 задагиай бародаро гуфтай, расходуш камай, мошин салонуш тозай, кондитсионер надора, лук дора гуфтай. Хулоса мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. Мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша боша гуфтесай 29000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 197000 рубл. Марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, рақамо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурраи хиди соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба эълони ҳафтум скутери фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе соли барориш 2018 фавран фурӯхта мешавад. нарша боша гуфтесай 2600 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 17000 рубл. марҳамат бародаро, дархост кардан ин рақамо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурраи хиди соҳиби скутер дарёфт кунед. дастгирии моро фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. нуҳум мошини фурӯшӣ Daewoo Leganzi соли барориш 1997 дар кузуфи седан объем мотор бошад 1.8 сӯзишворӣ бошад бензин газ коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе, нарша боша гуфтесай 5000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 34000 рубл. нархи охиршай гуфтай арзон намешавад. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ин рақамои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21099 соли барориш 1998 дар кузуфи седан объем мотор бошад 1.5 сӯзишворӣ бошад бензин коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш моторш дуд намекунад, 4 баллони нав дора, аккумулятори нав, краскаш навай гуфтай, ҳуҷҷатош тамом шудагиай, дига камбудӣ надора гуфтай, мошина фақат мешини ҳай мекунӣ. мошин боша қарор дора дар шаҳри Душанбе фавран фурӯхта мешавад. нарша боша гуфтесай 9000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 61000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ин рақамо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли барориш 1995 дар кузуфи универсал, рангаш бошад сиёҳ, объем мотор бошад 1.6 сӯзишворӣ бошад бензини холӣ, коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, як газ задагӣ нестай, мотор 1.6 простояй, мотор расход надора. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 6 моҳ дига ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша боша гуфтестай 17000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 115000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ин рақамо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пурра аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ ВАЗ 2110 соли барориш 2004 дар кузуфи седан, объем мотор бошад 1.5 сӯзишворӣ бошад бензин газ коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад. мошин боша қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, нарша боша гуфтесай 7000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 47000 рубл. марҳамат бародаро, шахсони мошинхар, ин рақамо дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. 13 мошини фурӯшӣ ВАЗ 2109 соли барориш 1999 дар кузуфи хетчбек, рангаш бошад кабуд, объем мотор бошад 1.5 сӯзишворӣ бошад бензин газ коробка передача механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш то моҳи декабра ҳуҷҷат дора мега, губкават кадагиай, краскаш навай, полировка кадагиай гуфтай, ду дари пеш электропакет дора.
мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе фавран фурӯхта мешавад. нархша боша гуфтесай 13000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 88000 рубл. марҳамат бародаро шахсони мошинхар, ина рақамо дар рӯи экрани шумо барои маълумоти бештар. ва имрӯза эълонҳои мо бародаро ба анҷом мерасад. дастгирии моро фаромӯш накунем. мо 2-3 рӯз пас эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.